Не, духтарак, ӯ кори қине нестай. Ҳам просто ти намехоҳӣ бугӯ, ки ман дарди дил ма дар ту гуфта наметавонам, ӯ чизе ки меҳри муҳаббате дар дили май, ман дар ту баён карда наметавонам. Ина меосона кай, ягон майда қинӣ надора. Барои ҳамин қата биё, розӣ шами корда. Не, намеша. Охи, кори қин боша, ман мегӯм, кори қин, кори осона кай, фақат ҳамин намешавад. Гап қати гап мезанӣ, тамом. Дӯст мурод. Ҳасанҷон, устод, чо кардӣ? Бача, ай кофта та чидме. Мо ин ҳамиҷода я сози, Ҳасанҷон, кори хуб, ҳама тараф кори хуб. Соси. Ҳасанҷон, ҳами як гап да, як гап. Хоб. Нами як рӯзи айдинай ин ҳами духтара, ман як саҳна дорум, зора кастам, ки эй духтар, биям, саҳнаро бозӣ кун. Айдинай ҳамиро айзораро мурдам, ҳами духтар бозӣ намекунад қатиме. Айдинай зора кастам, ки як саҳнаи ошиқӣ дорум, қатиш бозӣ кун, мегум. Айдинай зора кастам, эй духтар, кори қине нест. Динай ҳамиро айзораро мурдам, ҳами духтар бозӣ намекунад қатиме. Ҳамин духтара айдинара си нигоҳ ку, ой, айдина қатима буд ку. Чӣ?